идеяи таъсиси як консерти хайрия ва аввалин консерти худи шумо дар чи аст? рости гап, ман консерти худамро ҳоло барпо карданӣ набудам, аммо ҳамин модари ҳамин кӯдакро дидам, бо ман суҳбат кард ва бо ҳамроҳи шоираи раимҷон ва ҳилоли аҳмар ба назди ман омаданд, гуфтанд ки ҳамин кӯдак бисёр ниёз дорад ба дастгирии шумо. ва ман бисёр кӯдакро дида ба эҳсосот дода шудам ва боз мо ба хонаи он кас сафар доштем, ба шаҳри Кӯлоб рафтем ва ҳамин хел тасмим гирифтам ки якун консерти худамро ба хайру саховат нишон бидиҳам. Ситора, бисёриҳо мегӯянд ки тасмими консерти хайрияи шумо ва ина маблағи консерта бахшидан ба як кӯдаки бемор, ин баъд аз оиладор шудани шумо рӯ зад? Албатта бисёр таъсир мерасонад. Ман худам бисёр кӯдакдӯстдор ҳастам, бисёр дилсӯз ҳастам, мехоҳам як камеам бошад дасти ман бирасад. ва ман гуфтам чӣ хеле ки ман рафта ин кӯдакро бо ҳамроҳи шоира сафар доштем, мо рафтем ба хонаи ону кӯдакро дидам. Вақте бисёр маро дар бағал гирифт, яъне намехоҳад хестан, ман худамро дошта натавонистам. Чӣ таронаҳои нав доред? Масалан дар як сол чӣ таронаҳо офаридед? Чӣ аст мавзӯъҳош? Дар ин консерт рости маблағи омада шуда кулли ба додараки азиз бахшида мешавад. Ман боз худам аз ҳисоби худам, яъне бисёр корҳое ҳаст ки дар он ҷо ба итмом расондан дар кор аст. Ман аз дастам чизе биёяд ёрдам метиҳам ва сурудҳое ки гуфтед дар он консерт куллан қариб ки ҳамаи сурудҳои нав мехонам. Ситора, чанд маротиба сафар доштед ба Амрико? Аз ин чиз мо ҳам хабар дорем. Бисёриҳо мераванду боз намегарданд ва шумо тасмим надоштед ки онҷа монед? Рости ба чанд давлатҳо сафар кардам. Аз 4-5 як ҳафта зиёд истода наметавонам. Намедонам чӣ хеле бошад набошад. Ман фикри дигароро намедонам, аммо худам наметавонам. Моҳи асал рафта будед ё зиндагии доимӣ? моҳи асал рафта будам, бале. Вақте шумо оиладор шудед, шавҳаратон монеи саҳна баромадану сурудхонии шумо нашуданд? Рости гапро гӯям, агар шавҳарам намехоҳад он қадар ки ман овозхони кунам, бале. Ситора, масалан доред таронае ки ҳамин ҳоли фақат шунавандаву бинандаи шумо мешунавад ва ҷое насароидед, омода кардед дар консерт пешкаши мухлисон мешавад? Бале. рӯи санги сарди соҳил, аз гузашти умри ғофил, моду ошиқ моду бедил, дар хаёлат ҳасту ё на? рӯи санги сарди соҳил, аз гузашти умри ғофил, моду ошиқ моду бедил, дар хаёлат ҳасту ё на? бӯсаҳои ошиқона, лаҳзаҳои ҷовидона, он ҳама байту тарона, дар хаёлат ҳасту ё на?